салом алейкум дӯстон, мехостам аз ҳамаи шумо як чиз пурсам. ҳангоми ба хона баргаштан аз сафарҳое ки шумо берун аз кишвар мекунед, ба падару модар чӣ тӯҳфа ва чӣ гуна тӯҳфа мебаред? фикру ақидаи худро дар поён дар комментария нависед ки ҳангоми баргаштан кӣ ба падару модараш тӯҳфа мебарад. фикр мекунем ки 90% мо албатта кӯшиш мекунем ки беҳтарин тӯҳфаро ба падару модар бурда расонем. лекин чӣ гуна тӯҳфа бояд мо хуш кунем, интихоб намоем барои падару модар. пас имрӯз ман як намуд тӯҳфаро пешкаши шумо мекунам ки ҳамаи шумо медонед ки падару модарои мо ки синни солашон рафтанд, танҳо дар хона мешинанд. пас мегзарем ба тӯҳфаи имрӯза. аз ҳама беҳтар хубтар хабарҳои навро мебинем ки бисёртар падару модарони мо дар телефонҳое ки хурдаке ки мо мебарем этимшон ё ки сенсорни дар онҳо бисёртар мекӯбанд ки хабарҳои нав гӯш кунанд. пас ин радио аст ки барои шумо хеле хуб мешавад ки ҳар кадоми шумо ба падару модаратон яктаи хеле тӯҳфа баред. бигзор гӯш накунанд, бигзор шумо арзон инро шуморед, бигзор ин арзон бошад, лекин се равно бояд шумо якто баред. фикри ман ҳамин аст. пас бародарони азиз, тамошо мекунем дар ин дарун чӣ дорад. шумо метавонед ин асбоб ин радиоро зарядед ва метавонед батарея истифода баред. дар веранти шумо аз ин тасмача шумо метавонед ино овезон кунед, яъне кашол кунед. номи ин X-Bus аст, бениҳоят нағз мехонад. шумо метавонед дар баъзе аз флешкаҳое ки хурд ҳастанд, чунин флешкаҳо ҳастай, метавонед аз ино истифода баред. натҳои хуб, беҳтар, ҳар он чизе ки ба шумо хуш меояд ба падару модаратон сабт карда бурда расонед. дар инҷо флешкаҳои калон мебарад ва флешкаҳои хурдам истифода бурда мешавад. се намуд флешка истифода бурда мешавад. дар ин тамоми намуди мусиқӣ бошад, нат бошад, амри маъруф бошад, оятҳои Қуръон бошад, ҳар он чизе ки бошад шумо сабт карда ба падару модаратон бурда метавонед. ё ин ки хабарҳои тару тоза, садои душанбе, азия плюс метавонед дар ин гӯш кунед. агар падару модари шумо гӯшҳошон вазнин бошад, шумо метавонед аз наушникҳо истифода баред. чунин наушникҳое ҳаст ки бениҳоят қулай аст барои дар гӯш гузоштан. ин хел не, ман ин хел наушникҳо ҳаста ки барои падару модарам ҳаст, барои худи шумо ҳаст истифода бурдам. ана акнун мегзарем дар ин ҷо aux ҳам дорад. наушник, яъне метавонед наушникҳои калон, метавонед наушникҳои хурд, метавонед ҳатто як калонкаи калонтар баред ки садояш ба тамоми хонаи шумо ҷарангаз кунад. пас мегзарем дар ин ҷо қувваи барқ, чӣ хеле ки гуфтем ба ғайр аст оне ки мо инро ба ин қувваи барқ мегузорем. дар ин ҷо боз ҷои зарядяке дорад ки шумо метавонед ба воситаи ин зарядяк инро дубора зарядед. агар ба шумо электричество, яъне свет, барқ ба шумо агар дастнорас бошад, шумо дар ҷойҳои дур зиндагӣ кунед ё ки вақт набошад, ё ки шояд падару модари шумо ин радиоро гирифта ба сари замин меравад, то ки дар он ҷо ба ҳазур гӯш кунад. пас шумо метавонед ба заряд монед ва дар пушти ин ҷои батарея аст. ҷои батарея аст, шумо метавонед аз батареяҳо истифода баред. боз ман кушода шумо нишон метиҳам. шумо метавонед аз 4 батарея истифода баред ки қувваташ зиёд бошад, яъне Duracell ҳам аккумулятор дорад, ҳам ҷои батареягузорӣ дорад. бародарони азиз, ҳар он касе ки мехоҳад тӯҳфа ба падару модар барад, яке аз тӯҳфаҳои беҳтарин, насб хубтарин ба падару модари шумо ин аст. барои чӣ? дар ҳолате ки саҳар барвақт онҳо ба сари бигзор манзил меравад ё ки агаротҳо меравад,
баъзе падар модарҳо саҳар хеста ба сари манзили падар модари худ мераванд ё ки ба сари қабр мераванд ки дуо кунанд. пас саҳар барвақт дар ҳолати торик будан метавонад аз фонарикҳо истифода барад. Аз фонарики ин истифода барад. Пас ё ки сари замин картошка, пиёз, тарбузи харбуз, полез меравад, албатта чӣ кор мекунад? Аз ин истифода мебарад. аз ин фонари истифода мебарад ки тӯли 5 то 10 соата ҳамин хел ба қувваи худ ки заряд мегирад, ба қувваи худ кор мекунад. баъдан боз метавонад дар ҳолате ки истифода бурдани радио, аз флешкаҳо истифода набурда радиоро истифода барад. антеннаро боло мебардорад, кнопкае ки дар инҷо аст ба боло мегузорад ва дар инҷо пасту баландкунак дорад. метавонад ки ҳар як мавҷе ки радио метиҳад дар инҷо кнопкае дорад ки ҳангоми флешка ё USB гузошта аллакай кофтуковда медиҳад. мана радио, мана инаш флешка. дар инҷо боз плей дорад, кнопкаи плей дорад, плей музик, плей пауз. инро зер карда метавонад пауза кунад, яъне манъ кунад музика мусиқиро, ё боз метавонад ки мусиқиро ҳуҷҷат мегузорад. бародарин азиз, фикр мекунам ин яке аз беҳтарин тӯҳфае ҳаст ки барои падару модари шумо. бигзор шумо хеле ҳам падару модарро дӯст доред ва мехоҳед ки аз ин ҳам қиматтар, зеботар, хубтар ба падару модари худ тӯҳфа намоед. пас донед ки падару модари шумо аз ин қадар тӯҳфаи калону қиматбаҳо инро беҳтар медонад. барои чӣ? барои ки он радио дорад, хабарҳои нав ва навро гӯш мекунад. пас бародарони азиз, шумо чӣ интихоб мекунед? дар комментария нависед. албатта нависед дар комментария ки ман ба падару модарам чунин тӯҳфа карданиам ё ки ин хел инро интихоб мекунам. дар ин видеои мо лайкро фаромӯш накунед, фикри ақидаҳои худро фаромӯш накунед. касе ки хоҳиш дорад метавонад ин видеоро падилитса кунад, то ки дигар бародаро аз ин хел радиоҳо истифода баранд ва фаҳм ки беҳтар ва хубтар ба падару модар тӯҳфаҳоро фаромӯш накунанд. то бозид дӯстони азиз, шод фирӯз бошед. худованд падару модари мову шуморо нигаҳ дорад. салому алайкум ба кулли мухлисони канали Самбой. хуш омадем ба канали мо. имрӯз ман ба ҳамаи шумо гуфтаниям ки бародарони азиз, мо акнун метавонем ки дар ҳар як хонаву офиси шумо вайфай монем, интернет гузаронем, модем, ҳар он чизе ки барои шумо лозим аст. марҳамат, шумо метавонед ба мо муроҷиат кунед. мо кӯшиш мекунем ки аз тамоми операторҳое ки дар пишти мо мебинед, аз тамоми ин операторҳо барои шумо на танҳо вайфай ва модем, балки симкартаҳоро пешниҳод кунем. кадоми хоҳиши дар хонааш вайфай роутер ё ки интернет ё ки дар офис ва нафароне ки тамоман дур зиндагӣ мекунанд аз шаҳр ва мехоҳанд ки ҳамроҳи худ дар офисшон, дар ҷои коршон ё ки дар телефоншон, дар компютер интернет дошта бошад, марҳамат ба мо муроҷиат кунем. мо кӯшиш мекунем барои шумо тамоми намудашро дастрас кунем. касе намедонад номрои телефони маро дар борои экран нависондагӣ ва худи ман дар ин ҷо. бародарони азиз, саломат бошед. боз гуфтаниам ки ба наздикӣ офиси Самбой кушода мешавад. бародарони азиз, шумо метавонед ба ин офис муроҷиат кунед. тамоми намуди аксессуаре ки дар ин ҷо мана поён овардаем барои шумо, пешкаши шумо карда истодаем, шумо метавонед аз мо дастрас кунед. ва нафароне ки мехоҳанд барои фарзандои худ микрофонҳои ҳамчун караоке лозим бошад, марҳамат, метавонед омада
аз мо харидорӣ кунед бо нархи арзон. Саломат бошем бародаро, раҳмат барои дастгиритон. шумо метавонед видеои моро падилитса кунед, то ки дигар бародаро бинанд, ин видеоро тамошо кунанд. ва дар охир гуфтаниям бародарони азиз, фаромӯш накунед ки мо тамоми минтақаҳои рӯи дунё барои шумо билет дорем. чиптаҳои ҳавопаймоӣ дар шаҳри Екатеринбург, танҳо аз шаҳри Екатеринбург. агар шумо лозим бошад билети самолёт ба дигар минтақаҳо, аз дигар минтақаҳо, марҳамат дар номрое ки дар охир навистандагӣ аст Москва, ба он кас занг занед. салом алейкум бародарони азиз, акнун мо тайёрем ки ҳамаи меҳмонҳоро қабул намоем. Мы готовы встречать всех гостей. Только дядя хочет меня убить, я ему шарики надуваю. марҳамат бародарони азиз, ҳамаён чизое ки дар ин ҷо шумо мебинед Ты эфир снимаешь? барои шумо кардагем. марҳамат. дар ин ҷо бисёр аз ин телефонҳо, аксессуарҳо, наушникҳо, ҳар он чизе ки шумо мебинед, ҳама инҳо харид дар аксия. шумо метавонед ба нархҳои арзон инҳоро харидорӣ намоед. вақти он расидааст ки танҳо меҳмонҳоро қабул намоем. барои кушодашавии мо 1 соат мондааст. барои ҳамаи бародарони азиз, мо ҳамаи шуморо даъват мекунем ба ин магазини Самбой, ки худи Самбой дар ин ҷо кор ва фаъолият мекунад. шумо метавонед бо мо вобухӯред аввалин дараҷа, баъд метавонед ба аксия, мана дар байн аксия шудааст, 499 рублда метавонед телефон гиред ва 399 рублда метавонед светомузика гиред. бародарони азиз, суроғаи мо, яъне адреси мо, таги мости Таганский ряд, шаҳри Екатеринбург. мо дар ин ҷо билетҳо дорем, билетҳои самолиҳо дорем ки ва тамоми минтақа парвоз мекунад, чиптаҳои ҳавопаймоӣ ва симкартаҳои тамоми операторҳое ки шумо дар ин ҷо мебинед, шарикошона. мо бо ин операторҳо кор мекунем. шумо метавонед аз симкартаҳои ин операторҳо аз мо дастрас намоед. ва на танҳо симкарта ва телефон ё ин ки билет, ҳатто метавонед ки ба ягон тарзи настройка кардан ё ки дигар намуди компютерӣ, программаҳои компютерӣ метавонед ба мо муроҷиат намоед. ҳар он чизе ки аз дасти мо биёяд, кӯшиш мекунем ки ёрдами худро ба шумо расонем. ба ҳамин хотир мо дар ҳамин таги мости Таганский ряд, адресамон ба пуррагӣ да дублгис, агар шумо кофтанӣ бошед моро, Техницкая 12, корпус 2. барои ҳамин шумо метавонед моро ба осонӣ дарёфт намоед. остановка Таганский ряд, Техницкий 12, корпус 2. бародарони азиз, саломат бошед. ман будам Парвиз аз канали Самбой. шуморо интизорам. Yakınay garibim maram mefaman Dar vatan agar mırrim hep çonlarını dar kafan Darıca khıtovan da boy çocuklar nakına Khıtoya kon garip